ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Бародарони Қанд қарор дорем дар шаҳри Санкт-Петербург, метрои Владимирский. Ҳар нафаре ки аз номи Бобоҷон 88 ё ки промокоди Бобоҷон 88 қатъ меояд, хиди ҳози ҳамин моҳи декабр агар ки ай 70 000 то 140 000 бошад, аз номи Бобоҷон гап зан сразу 40 000 скидка мекунад. иқаки сарта мумкин арзун кунанд, иқача бо қиматар кунанд. Яъне гуфти ҳамин бародаро ки аз абъём нигаҳ мекунанд. ҳозир аксия калон агар дар дигар шаҳрҳо ай номи Бобоҷон 88 гап зан 20 000 скидка кунанд. дӯстони азиз, наворе ки тамошо доред, ин навори моҳи декабрия, аммо ҳамон аксияву скидка давом дорад. Дар Питер ки рафти аз номи Бобоҷона фаромӯш накунед бародаро, илтимос 100 000. агар ҳоз дар Москва дигар шаҳрҳои Дубай, Ӯзбекистон, Уфа, Казан дар ин ҷо боша, Москва ин чанд мақам мешава 120 000. иншоалло бо арзунтар мекунад. результат ина уҷа моҳо маҳкама, результат бомба ина муисара де. ина имрӯз ҳозир ман 9 январа ина оз навора монтаж кардем. ина муисари ман буромад. Бобоҷон дига Бобоҷони калне, Бобоҷони прическа. ина Бобоҷони красавчик диде. Занг бизани ҳамин 904 604 85 70 аз номи Бобоҷон гуфтана фаромӯш накунед. Навора гӯш кунед. Иҷа 40 000, яъне шахсое ки дар Москва дар дигар ҷоҳои уҷа ҳозир пурай, метуни ки занг бизани биёед дар Питер кунед. 2000 ай Москва байҷа билет мегиред, дар поезд меё, бо 2000 мерай. Зато ту 30 чанд ҳазор чимо мини эконом мекунӣ. Ба ҳамин ширкати Оғозмед ки дар ҳамаи шаҳрҳо дорад. Дубай, Ӯзбекистон, Казан, Уфа, Москва, Санкт-Петербург 6 ҷо доранд. аммо ҳамаи ҷош як номер дорад. як чиза фаромӯш накунед ки ҳастанд дар ин байн посредникҳо ва ё ҳаромхӯр нестанд. Посредникҳое ҳастанд ки яъне ки одаморо меованд, мисол мегим сарти да агар промои связ кунед да 50 шава ё 80 000 та мегирад. ин бачаҳо гикаи бидан мақсад. ба ҳамин хотир ин масъаларо эҳтиёт бошед. ӯ посредникҳо ҳаромхӯр нестанд, боз мегӯям. Просто хеле сум кор мекунад, тарзи корашон кара. Клиента мемон да улош сум мемон, меяд ё рост мекунад, бо ҷавоб мекунад. Ба ҳамин хотир ин масъала эҳтиёт бошед. Ширкати Оғозмед 904 604 85 71 рақам дорад. раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳдор дӯстон, ҳарчи мекунем ба хотири худо. ина мӯи сари ман буромад. иншалло шумо ҳаматон медонистед ки Бобоҷон кал буд. ина имрӯз прическа. иншалло 2 моҳ баъд ям ҳоли мӯи сарам ранги мӯи сари Исмоил Тоҷик ғавс мешавад. ҳамон хотир бахилӣ накунед, эҳтиёт кунед. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.